ва мо пешкаши шумо мегардонем то аз як хабар огоҳ бошед. Ба муҳоҷирон ба таври ройгон, яъне бидуни пардохти маблағ, вақте ки шумо паспорт иваз мекунед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чхеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Тамошобинони азиз, нафарҳое ки мехоҳед проверка кунед ки патентҳои шумо дар ба задани ҳаст ё ки нест. Мисол бисёри вақтҳое мешавад ки патентҳоро аннулировать мекунанд. номерои WhatsApp меброя, бинависен, тафтиш мекуна, барои шумо мегам. мавзӯи имрӯзаи мо тартиби нави хизматрасонии тиббӣ ба муҳоҷирон қабул карда шуд. бисёри нафарҳо дар ҳамин комментарияҳо менависонанд ки ҳар рӯз дар бораи ҳар чизи нав гап мезанӣ. бародарои азиз, шумо ҳамин чиза то'g'ri қабул кунед ва дуруст бифаҳмед. ҳар чизе ки информатсияи дастсавер ниҳай, мо дар бораи ҳамон чиз видео мекунем. ҳамарӯза информатсияҳои нав дар ҳама бахш, дар ҳама рӯйдодҳо ҳастай ва мо пешкаши шумо мегардонем то аз як хабар огоҳ бошед. касе ки дуруст намефаҳмад, хубаш тамошо накунед. русия тартиби нави хизматрасонии тиббиро ба шаҳрвандони хориҷӣ қабул намуд, ки аз 1 сентябри соли 2025 мавриди амал қарор мегирад. дар ин бора ҳукумати русия аллакай қарори дахлдорро қабул кардааст. дар ин бора қарор қабул шудагӣ ҳастай аллакай. тибқи тартиботи нав, муассисаҳои давлатӣ ва шахсии тиббии русия уҳдадор мебошанд, ки дар ҳолати мавҷуд будани суғуртаи тиббӣ ва ё таҳдид намудани хатар ба ҳаёти инсон ба шаҳрвандони хориҷӣ, аз ҷумла ба муҳоҷирони меҳнатӣ бо таври ройгон кӯмаки тиббӣ намоянд. яъне ҳар касе ки суғуртаи тиббӣ дорад дар Федератсияи Русия, муҳоҷирони меҳнатие ки мақсад хизматрасониҳои тиббӣ лозимшон мешавад, шурӯъ карда аз 1 сентябр метавонанд ки тамоми намуд хизматрасониҳои тиббиро вобаста ба консултатсия ё вобаста ба проверкаи мақсад ягон рентгена ё ягон узияи дигар чизо ё вобаста ба вазъияти саломатишон табобат гирифтан метавонанд ройгон истифода бубаранд. ҳамчунин хуруҷи бемориҳои шадид ва авҷ гирифтани касалиҳои кӯҳнашуда ё сироятии хавфнок ба муҳоҷирон ба таври ройгон, яъне бидуни пардохти маблағ, ёрии тиббӣ расонида мешавад. бемориҳои сироятӣ яъне ки бемориҳое ки вирус мебошад. мисол табобати анаҳамӣ гуна бемориҳоам дар анаҳамӣ суғуртаи тиббӣ ворид мешавад ва шумо метавонед ки муроҷиат кунед ба муассисаҳои тиббӣ, табобатҳояхтонро ройгон бигиред. ба ҳамин хотир ҳар ҳуҷҷате ки шумо мекунед дар Федератсияи Русия, ӯ ба фоидаи хитон мебошад. яке аз ҳуҷҷатҳош мисол гирифтани суғуртаи тиббӣ мебошад ки на он қадар ба фикрам нархи гарон дорад, лекин ҳамин фоидаи худша мебиёрад, як рӯз не як рӯз ба кор мебиёяд. худованд кунад ки аввалан тани ҳамаи мо шумо солим бошад, ҳеҷ гоҳ ягон таи мо дарда набинем. комментарияҳои шуморо мехонем каме ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳед границаи Қазоқистон биред ва аз сари нав биёед документотонро 100% кунед. номерои ки рӯи экранда меброяд, занг занед, қатишон суҳбат кунед, граница мебаранд. қаҳрамон нависонда: акай Сорбон обод бошӣ, Тоҷикистон ба пеш. раҳмат ака. зиндаву сарбаланд бошед шуморам бародари азиз. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон. дар Россия шуғли аҳолӣ вуҷуд дорад ё ин ки не? бале, дар Федератсияи Русия дар шаҳри Москва намояндагии вазорати меҳнат ва муҳоҷират вуҷуд дорад. мисол хизматрасониҳои ройгон тавассути онлайнӣ ё ки тавассути телефонӣ метавонанд ба шумо пешкаш бигардонанд. маъруф нависонда: салом ака, числаи 17 апрел патент споридам. получения дарафтам, ба ман гуфтанд ки прописка дани база надорад. ман метавонам пропискаи нав кунам, бирам получат кунам, не ки муҳлат кам мондагиай. патента получат кардан мумкин ака. бале, метавонед пропискатонро аз нав бикунед ва тафтиш кунед ки дар база дани бошад, баъд биред патентонро бигиред. барои саргардон нашиданатон ба ҳамин хотир пеш аз споридани патент ҳамун регистратсиятонро проверка кунед ки баъд сарсону саргардон нашавем бародар. шамшод нависонда: ассалому алайкум. дар Россия тоҷика корфармонаду пул надиҳад. чӣ кор бояд кард ки пули коркардагиро гирад? агар ки шумо шартномаи меҳнатӣ бубандед бо ана ҳамон корфармо, дар ҳама ҳолат метавонед ки ба воситаи қонун шумо пула бозпас бигиред. шартномаи меҳнатӣ бастан плюсош ҳамияе ки мисол официални қайд шудагӣ ҳастае ки шумо дар фалон ҷо кор мекунед ё фалон объекта гирифтагиен сохтмон мекунед. ин чизо доказательство ҳастае.
ва ин шартнома ки набоша камтар мушкиле. Мақсад шумо ягон хел асос далел оварда наметонед ки кор карден мисол ё ки маблағтона нагирифтен ё дигар чизо. Умуман бигем баҳсҳои зиёд ба вуҷуд меояд дар ин бора. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акай сорбон. Патентам сӯхтагиай. Метавонам патенти нав бигирам. Документома бисупорам. Патент ки сӯхта боша, аннулирова чида боша, баъди 1 сол метавонед бародари азиз. Раҷабов нависонда: салом акай сорбон. Мегуфтанд ки сабаб чияй? Паспорта срокаш 10 солара буд шидагиай. Ҳалиш кардан дар ватанмон. Як бародармон ба Россия рафт, аз аэропорти Россия гардондан. Депорт задан, обратно омад хона. Сабаб чӣ причина? Паспорт просто нав кард, гардонданаш. Бародари азиз, вақте ки шумо паспорт иваз мекунед, агар дар Россия аз шумо пурсон бошаванд, ҳамин сабабҳоро шумо дуруст фаҳмонда битонед. Яъне мегӯян сроки паспортмон тамом шудааста буд, ё паспорти пешаратон ая сурат мегиред, мегӯян ин аз срокаш тамом шудааста буд ва ба ҳамин хотир ман гирифтам иваз кардам. Паспорти нав гирифтан вероятности ғайриқонунӣ Россия дуромадани шуморо бисёр нишон медиҳад. Ба хотире ки бисёри нафарҳо номунасаб иваз карда ба Россия мераванд, вақте ки запрет доранд, баъд мегардонаншон. Идрис нависонда: амнистияи одамои депорто кай мешавад? Ягон гап чап нест, гӯя ҷавоби аниқ мумтеб бародар. Бародари азиз, дар бораи авфи депорто ҳозираш дар ягон информатсия нестае ки ман барои шуморо бугӯм. Ҳотам Раҷабов нависонда: дар ҳамин бора ҳам як видеои рӯшан мекардед, брат Сорбон, барои братое ки сафар карданиянд аз ватан ба Русия. Ҷавоби шуморо интизор, брат. Мо чӣ видео кунем дар ин бора бародар? Ҳозир ба ҳама маълум аст ки мисоли гап баъзе чизоро причина карда мегардонанд ё запрет мекунанд ё дигар чизо. Мақсад проверкаҳо, тафтишҳои иловагӣ ҳастанд бародари азиз. Як нафар нависонад: чандов менависам, ҷавоб наметӣ. Чаро? Аз сабабе ки мо ҳамаи комментарияҳоро намехонем, бисёр вақт узр мепурсам. Касе ки ба саволаш ҷавоб намегирад, бахшиши зиёд бародари азиз. Баҳодур нависонда: салом акай Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмат тамом шуд ё ин ки не? Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ нақшаш пурра ба анҷом расидагиай. Официални рӯзи 27 май фармон баромада боз тамом мешавад. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.